рӯзҳои 26-27 август дар ноҳияи Рашт чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни ҷавонон роҳандозӣ гардид. дар чемпионат зиёда аз 200 ҷудокор аз тамоми манотиқи кишвар ширкат намуда барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ талош намуданд. дар рӯзи дуюми мусобиқа рақобатҳои вазни 81, 90, 100 ва ҷамъи 100 кило доир шуданд. дар вазни 81 килограмм узви дастаи вилояти Суғд Сайфиддинзода медали тилло ба даст овард. ӯ дар финал намояндаи дастаи шаҳри Душанбе Суннатулло Лоиқовро мағлуб кард. медалҳои биринҷии ин вазн насиби Бахтиёр Ғафуров ва Караматулло Мирзоев гардиданд. Сомон Кишваров чемпиони ҷумҳурӣ дар вазни то 90 килограмм шуд. Сомон узви дастаи шаҳри Душанбе буда дар рақобати сахту сангини финалӣ бар Зикриё Одиназода аз дастаи Суғд зафар ёфт. медалҳои биринҷиро Бузургмеҳр Муҳаммад Шокирзода ва Музаммир Каримзода ба гардан овехтанд. қобили зикр аст ки ба ғолибони зинаи сеюм 2000 сомонӣ, барандаи медали нуқра 3000 сомонӣ ва қаҳрамони вазн 5000 сомонии мукофотпулӣ тақдим карда шуданд. Парвиз Абдураҳмонов аз шаҳри Душанбе ғолиби вазни то 100 килограмм шуд. Ҳабибулло Ашуров дар ин категория барандаи медали нуқра гардид. Муҳсин Малаев аз шаҳри Душанбе ва Шоми Хурдӣ Бурҳонзода аз вилояти Хатлон мақомҳои сеюмро касб карданд. Некрӯз Некбахтзода аз дастаи Суғд қаҳрамони Тоҷикистон дар вазни ҷамъи 100 килограмм шуд. ӯ дар финал бар варзишгари шаҳри Душанбе Аминҷон Раҷабов пирӯз гардид. Усмон Нарзуллоев аз шаҳри Душанбе ва Ҷумахон Бозиев аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон барандагони нишонҳои биринҷӣ шуданд. аз рӯи натиҷаи чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни ҷавонон беҳтаринҳо ба мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон ки баргузориаш аз 4 то 8 октябри соли равон дар Португалия ба нақша гирифта шудааст сафарбар карда мешаванд.